дуруд бинандаи азиз, теъдоде аз муҳоҷирони тоҷик баъди ишғоли қаламравҳои Украина аз сӯи Русия ба ин минтақаҳо бо умеди ба даст овардани пули бештар барои кор мераванд. Русия аз ин раванд пуштибонӣ мекунад ва барои ҷалби бештари муҳоҷирони корӣ ба қаламравҳои ишғолкардааш сабукӣ пешниҳод мекунад. Коршиносон мегӯянд, ки сафари шаҳрвандони Тоҷикистон ба минтақаҳои ишғолшудаи Украина барои кор метавонад паёмадҳои ҳуқуқӣ дошта бошад ва онҳоро то ба зиндон ҳатто бубарад. Салим Саидов номи қаҳрамон бо хоҳиши ӯ ва барои амнияти минбаъдааш иваз шудааст. Баъди оғози ҷанги Русия дар Украина ду маротиба ба минтақаҳои аз сӯи артиши Русия ишғолшудаи Украина Мариупол ва Донецк барои кор рафтааст. ӯ мегӯяд, ки то ишғоли ин манотиқ дар Москав дар як нуқтаи хӯроки умумӣ кор мекард. ин замоне буд, ки кӯчаҳои Москав ва саҳифаҳои шабакаҳои иҷтимоӣ пур аз эълон дар бораи кор дар Мариупол бо маоши зиёд шуд. дар Москав бошад, санҷишу фишор ба муҳоҷирон шиддат меёфт. Салим баъди суҳбат бо дӯстонаш, ки аллакай дар Мариупол кор мекарданд, ба ин минтақа барои кор рафт. ӯ мегӯяд, дар ин шаҳр ба таъмири биноҳо машғул шуда ва чанд моҳи аввал пули хуб кор кард, аммо вақте дар пардохти пули кораш мушкил пайдо гардид, ӯ ба Москав баргашт. баъди чанд муддат боз ҳам баъди маслиҳат бо дӯстонаш ва ваъдаи пули бештар барои кор ба Донецк, минтақаи дигари ишғолӣ рафт. Салим таъкид мекунад, ки дар Донецк ҳам мисли Мариупол аксар биноҳо валангоранд ва муҳоҷирони тоҷику узбек ба ин минтақа асосан барои таъмири ин биноҳо мераванд. ӯ зикр мекунад, ки дар Мариупол тоҷикону узбекон зиёд буданд, аммо дар Донецк камтар ҳастанд. лекин мушоҳида мешавад, ки теъдоди муҳоҷирони корӣ аз кишварҳои Осиёи марказӣ дар ин минтақа рӯ ба афзоиш аст. вақте аз ӯ мепурсем, ки оё аз паёмади эҳтимолии ин сафарҳо ба минтақаҳои ишғолии Украина огоҳ аст, посух медиҳад, ки мефаҳмам, ки метавонад мушкилофар бошад, аммо таваккал мекунам. кор дар ин минтақаҳо хатарнок аст. ҳар рӯз садои таркишро мешунавед. дар ҷангал қонуни ҷангал ҳукмфармост, аммо дар баробари ин ҳеҷ куҷое аз ҷумла шиноснома сабт намешавад, ки шумо ба ин минтақаҳо ворид шудед. аз ин сабаб умед мекунем, ки дар оянда мушкиле пеш нахоҳад омад, иброз медорад Салим. мақомоти кишварҳои Осиёи марказӣ аз ҷумла Тоҷикистон баъди оғози ҷанги Русия дар Украина бидуни ном гирифтан аз кишваре аз шаҳрвандони худ борҳо хостанд, ки дар ҷанги кишварҳои бегона иштирок накунанд ва ҳушдор ҳам доданд, ки иштироки онҳо дар ҷанги кишварҳои дигар метавонад ҳамчун зархаридӣ баҳои ҳуқуқӣ дода шуда онҳоро паси панҷара барад. ҳамчунин вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон аз шаҳрвандони Тоҷикистон хоста буд, ки ба минтақаҳои назди сарҳадии Русия бо Украина нараванд, зеро ин метавонад барои онҳо хатарнок бошад. аммо ҳеҷ як аз ин кишварҳои минтақа ба таври ошкор ба шаҳрвандонаш ҳушдор надод, ки сафар ба минтақаҳои ишғолшудаи Украина аз сӯи Русия чун убури ғайриқонунии сарҳади давлатии Украина баҳогузорӣ ва муҷозот мешавад. минтақаҳои ишғолкардаи Русия расман манотиқи Украина аст. бояд гуфт, ки Русия дар минтақаҳои ишғолкардааш райпурсӣ баргузор кард ва аз ин лиҳоз даъво дорад, ки ин минтақаҳоро бо риояи меъёрҳои байналмилалӣ шомили қаламрави худ кардааст. аммо ҷомеаи ҷаҳонӣ аз ҷумла Тоҷикистон натиҷаи ин райпурсиро ҳанӯз эътироф накардааст. Фаридун Саидзода, ҳуқуқшиноси байналмилалӣ аз Тоҷикистон мегӯяд, ки тағйири мақоми қаламрав метавонад танҳо дар сурати риояи меъёрҳои қатъии ҳуқуқӣ машрӯият пайдо кунад. аз ҷумла амалӣ намудани ҳуқуқи халқҳо ба худмуайянкунӣ тибқи оинномаи Созмони Милали Муттаҳид ва қатъномаҳои Маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид. изҳори иродаи озод ва равшани аҳолӣ дар ҷараёни райпурсӣ шаффоф таҳти назорати байналмилалӣ бе истифода ё таҳдиди истифодаи зӯрӣ, мавҷуд будани ризояти ҳамаи ҷонибҳои манфиатдор, аз ҷумла эътирофи тағйирот аз ҷониби давлати соҳибихтиёр ва расмии мавҷуда. ба андешаи ин ҳуқуқшинос вақте мақоми қаламрав дар натиҷаи истифода ё таҳдиди истифодаи зӯрӣ тағйир дода мешавад, аз нигоҳи ҳуқуқи байналмилалӣ ғайриқонунӣ аст ва чунин қаламравҳо ҳамчун қисми ҷудонашавандаи давлати пешина эътироф мешаванд. бо назардошти ин нуқта ҷомеаи ҷаҳонӣ аз ҷумла Тоҷикистон қаламравҳои ишғолкардаи Русияро ҳудуди Украина медонад. вақте Тоҷикистон минтақаҳои ишғолкардаи Русияро расман ҳудуди Украина эътироф кардааст,
убури он бидуни иҷозаи ҷониби Украина аз сӯи шаҳрвандони Тоҷикистон низ муҷозотро пешбинӣ кардааст. дар асоси моддаи 336 кодекси ҷиноятии Тоҷикистон барои вайрон кардани низоми сарҳади давлатӣ, низоми сарҳадӣ ва низоми гузаргоҳҳои сарҳади давлатӣ, ки дар давоми сол пас аз додани ҷазои маъмурӣ барои ҳамин гуна вайронкуниҳо содир шуда бошад, ҷарима ба андозаи аз 300 то 800 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати то 2 сол ҷазо дода мешавад. ҳамчунин Украина ҳам убури сарҳади давлатиашро берун аз гузаргоҳҳои расмиаш ғайриқонунӣ медонад ва барои ин ҷарима дар ҳаҷми 50 маоши ҳадиақал ё маҳдудкунии озодӣ то 3 солро пешбинӣ кардааст. Валентина Чупи, ҳокими ҳуқуқи муҳоҷирон, дар шарҳи сафари шаҳрвандони кишварҳои Осиёи марказӣ ба минтақаҳои аз сӯи Русия ишғолшудаи Украина ба Радиои Озодӣ гуфтааст, ки барои ин 2 сол зиндон таҳдид мекунад. ғайр аз ин муҳоҷирон дар амалҳои ғайриқонунии мақомоти ишғолгар ҳамроҳ мешаванд, ҳатто агар дар он ҷо чун кӯчарӯб ҳам кор кунанд ва ё бинокор. ин дар ҳама ҳолат ҷинояти ҳарбӣ аст. ба ҳар ҳол ба он ҷо рафтан мумкин нест. Фаридун Саидзода ҳамин эҳтимолро баид намедонад, ки сафар ба минтақаҳои ишғолшуда ва эътироф нагардида бидуни мушкил хоҳад буд. ӯ бо риояи одоби дипломатӣ ва бо назардошти меъёри ҳуқуқи байналмилалӣ зикр мекунад, ки сафар ё фаъолияти меҳнатӣ дар қаламравҳое, ки мақоми онҳо баҳсбарангез аст, бояд бар пояи эҳтиром ба соҳибихтиёрӣ, тамомияти арзӣ ва принсипи ноэътироф кардани натиҷаҳои истифодаи зурӣ сурат гирад. ҳар гуна тавзеҳот ё тавсеҳҳои мушаххас дар мавриди рафтори шаҳрвандони якдавлат дар чунин ҳолатҳо бояд танҳо аз тарафи мақомоти ваколадори давлатӣ дода шавад, таъкид мекунад Саидзода. аммо мақомоти ваколадори кишварҳои Осиёи марказӣ дар бораи паёмади убури ғайриқонунии сарҳади расмии Украина, ки имрӯз аз сӯи Русия ишғол шудааст, ба таври расмӣ тавзеҳот надоданд. аз ин лиҳоз шаҳрвандони Тоҷикистон ба минтақаҳои ишғолӣ мераванд, ҳаёти худро дар хатар мегузоранд. умедворам, ки ин мавод ҷолиб ва муфид буд. худро эҳтиёт кунед.